قلبي والهان عمقام الهرر السلطان، تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني، ميلت قلبي والهان عمقام. السلام عليكم tomoshabinam va do'stoni aziz. Umidoram hamisha muhayят саломатед, хушомадед ба канали Бонои Тоҷик. Имрӯз камтара ужинро барвақттар пухтам ва ҳамроҳи писарам ба площадка баромадем. Ва пеш аз оғоз кардани ин блогам ба ҳар яке шумоям миннатдории худро баён карда мехоҳам. برای لایکاتون، برای کامنتاریاتون، برای سخنهای نیکتون تشکر زیاد و بیاد خوشحال میشوم. و اینجا چند روز این ولاگ علاقه کن است و площадка میبریم مشق میکنیم چون که دکتر участковый врач هنگام медосмотра گذاشتم. این خیلی травматолог بودم. Сарча ма гуфт ки лопаткаш ҷонаш ҳардуш баробар не ва барои ҳамин спорт ки машқ кун. Иншаллоҳ дар оянда планам ба ҳаст. Худо хоҳад ягон варзиш биметиям ва то вақти спорт рафтам хостам ҳаминҷо омадам машқ кунад. Росте ка варзиш бениҳоят фоида мекунад, чунки чанд сол пеш ман шейни астрахандрӯзам буд, духтур диагноз мондагӣ буд. дорӯ дармон уколҳо тамоман фоида намекард ва камтар баромада ман дар Москва ҳангоми буданам овеза мештам турнирба бениҳоят фоида мекард. Агар касе астрахандрӯз дошта бошед ҳамин хеле кунед фоида мекунад, ё массаж гиред ҳам намакро об мекунад. ва ҳамахел ҳаво аллакай салқини фаромадагӣ. ҳозир янгам навистам ки мешустин ин губернатори Питер боз пособие биромадааст. бачаҳои одамое ки оилаҳое ки сеюм бачашон ҳаст, сеюм фарзанд ба то 3 сола ҳар моҳ 10,000 пул медодаст. бо акнун баъзи пособияҳо ва мо насиби мо хуш нест, чунки постоянный припискамон нест. Агар касе постоянный припискаошон бошад пособи 10,000 единовременная выплата школьникам аз 6 сола то 18 сола метавонед заявление покардатиетон. Агар фарзандотон метрикаошон ани Тоҷикистон бошад, шумо дар он вақт метавонед аз пенсионный фонд рафта перевод переводи метрикаошон гирифта онҷо равитон. заявление ҳаминҷо пур карда месупоритон. Агар свидетельство о рождениошон российский бошад, агар дар территорияи Россия таваллуд шудагӣ бошад, шумо он вақт метавонед прямой аз личный кабинети госуслуга дар омада заявление партоитон. чӣ хеле ки фарзандони ман дар Тоҷикистон таваллуд шудагӣ, барои ҳамин ман бояд пенсионный фонд рафта ҳамин хеле вай супорам, заявление пур карда супорам. бисёр пособияҳо ҳаст. ман метавонам рӯза ношукрӣ мекунад. росте ка инҷа ҳамин қадар давлаташ шароит муҳайё карда мондагӣ. якумаш больница бепул, страховой полис мегиритон ва куҷое ки кадом больница вай бошад очередь кате хайр акна очередь дертар биёдам
اینقدر ضرور نباشد، دردتان وزنی نباشد، خیر پایده می ایستیدم بی پول. скорой помощь чамесинтон бе пул намедидам. больница хо рафта меброидам ҳамаш бе пул. аз нимо бошад пулаки аз дар тахтах карда чхелки дар бисёр хандин камуни хеле лабхандо буд дар передачаҳои ҳазлу шӯхӣ. Assalomu alaykum gufta dar taxt karda doktorjon mumkin go'yda 3 so'm. Ana خیلی خودی هم خیلی بری نکنم. میفهمم اونجا معاشش کم. با هر حال هم آدم اکنون уже عادت کنند دیگه ما از دلمو پرورده چند قدر که باشد سوممو پرورده میتیم. اینجا باشد همین خیلی пособия هست، چند نمودی пособия، материнский капитал. аллакай бадас 19 июл камтар اینجا خنک айос чуфромад ҳама акнун ғастак мебошад. ветровка катта ҳозир шаб буда бегоҳи рӯзӣ. дар хунук хӯрдам. اینجا باشد من یک бомжа дидам. барои чӣ бомжа бехона мемонанд, инҳона фиреб мекунанд ёки оилаҳошон ягон ё наздиконашон хонаҳошонро кашида мегиранд, ёки инҳон дедомовски бошанд агар бо роҳи фиребу найранг аз они худ мекунанд. чхел ки чанд сол пеш бениҳоят ҳамин хел фиребу найранг бисёр шуда буд. асосан пенсионеро ки нобино ҳастанд, наст дида наметонанд ва баъзе коғазоя мо коммунальная услуга мо ЖКХ инҷа подпис мо имзомонон карда имзомонон мемонандаги ҳамин хел карда хонаи худ мекардаги дигар ҳичи ваёшон набуд. ҳазору суд муроҷиат кунам акнун. мана инҷа борон дирӯз бори тами борон анда ҳаминҷа хоб рафтагис мумкин. ҳаво хунук. ҳаминҷа бомж хоб рафтаст. худо ин рӯзҳои нишон накард ҳеҷ кас ба ҳамиҳонаи давлаташ хонаҳои ин хеле вайб гирифта нигоҳубин кунад мешад ё ҳамонҷаҳо муроҷиат кунад ёки худо нигоҳ дорад. аҳо инҷа писарчам бозӣ карисоз. баъзеҳо гадавои пакеташа мехаранду фитнес ё ягонҷо меранд. хайр ва ҳам бо нағзу инҷаам бепул нағз. ҳар рӯз метавонедон площадка баромада машқ кунедон, бадантарбия кунедон. бениҳоят фоида мекунад барои саломатӣ. дар ҳақиқат улучшениш ҳаст. мефаҳмидам. ташаккури зиёд ки бо мо ҳастед, моро тамошо мекунед ва гӯш мекунед. худо нигаҳбонатон бод. дар ҳамин ҷо хайр то наворҳои оянда.
میشه ترا تو کچه نمیشه دیدی تو میچخرا تو گزه نای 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 سفر کردم برای دور عزیزان به شهری دیگر و ملکی غریبان سفر کردم برای دور عزیزان به شهری دیگر و ملکی غریبان دلی تنگم در این عالم نگنجد شدم پزمان رویت ما